салом духтарои аҳли гурӯҳ, салом подписчикои азизи ман. Духтарои хушруд, дар ҳамин навор ҳамин тарзи кирта духтани вараднике ки ҳози ҳама медузанд дар киртаи прямой осон мо бо тарзи кокеткадорша ҳози медузем. Шогирдои азиз, бо диққат гӯш кунем видео тохча оддия просто ҳамин киртачадораю обыкновени вараднике ки мо дар прямой медузем ҳози мода шидагия ҳамаи духтаро зано бонувон мепӯшанд. пешакш кушодагия на кнопкача задемша кача боша обманка ранги халат духтему кнопка задем тигма эша тигмара материал да болош будузен метунен тигмачакои фасунаки хушва кунен. Ана варадникша касоне ки мехоҳа калта касоне намехоҳа мисол ай зависита килен варадники обманкаша метунен ҳолям дарозтар бигирен. духтаро дар ҳамин видео ман мефаҳмонам камтар кадр тез боша но ҷои даркориша мефаҳмонам. бо диққат гӯш кунен. мақсади гап ки духтаро и киртаи кокеткадорай пешак пуштакдор тоҷики ранги қадимаш накардем камака кора осонтар кардем ки ҳози бисёр занакҳо ёқадор мепӯшанд хеле варадник мепӯшанд. остинаш манжет дораву но бе кнопка. манам хеле фасон мо ҳар дафъа варадникка пора мекардем ай боло 1 сантиметр хати рост мемондем барои дарзи китф тамом исаш гардиш мешид байна то охира намебридем фақат вырзи киртара мегирифтем. анаки духтаро ҳози мо ай боло 1 сантиметр не қариб 6-7 сантиметр мемонем. анаи вараднике ки кашидагем полукруг дуруша метунен ростак каша метунен секунҷа тарафи боло не ки расчёту нагирем ки 2 сантиметр бояд болои тигма биёя 7 боша 7 не 9 мемонен гардана 2 сантиметраш барои тигма барои кнопка. ира отдельно медузем духтаро ҳар як тарафша отдельно то поёна дарзи кашидаги байна то поёнша духта мерем ҷудо мекунем 2 тақсим. анами ҷое ки ман нишонестам нигоҳ кунед то поёна и кокеткадро даҳани кирта бояд амхебе 2 сантиметри дигаш ай тарафи поён бояд болои ҳам биёя. агар ки хоҳем ки бо варадник калонтар биё варадники обманка шумо намо кунҷора ай боло метонед камакака дарозтар гирен. мана духтушам хеле меша духтаро анами ҷое ки ҳози гирдак мондагиаи мо бридестем шумо метонед ҳамин ростак тарафи боло кунед ё рост вақте ки гардиш мекунед киртача аз тарафи ростана то мехра бинем фасонаш мешава гирдак бо фасонаш мешава ростак. мақсад агар дастон нашина духтаро нафаҳмен дар коғаз кунен аввал як бор бинен ки ҳамин варадник чиқе кунем ки ҳамун гардани кленда варадники болош калтатар наёя. туғри кишид метонен ки дар астаракҳо пора кунен. шогирдои азиз саросима нашавен. манам ҳози тарафи ростана мегардонем. вақте тарафи ростана гардонем духтаро лавои варадника як хел дузем ки аз тараки сирх берун бирояв кабуд не барое ки вақте ки мо варадника ба тарафи ростанагиш утюг мекунем барои варадник намоён шава бояд дарзи кабуд материали кабуд бояд натова. баъд риштаи сирх қати отделочный строчка мерем. вақте ки пуштак часпонданӣ мешем мо аввал даҳани кирта гардана мисол туғрӣ мекунем. лишни ай чӣ намебирорем ай ҷое ки мани 6 сантиметр мондем дига набирорем фақат гардана туғрӣ кунем тамом. гарданам духтаро вақте ки бирден 2 сантиметри пеша болои ҳам бимонен аввал ҳатман барои фуромӯш накунем ки ва 2 сантиметр лишни барои кнопказанӣ дорем. гардана ҳамун 7 боша 7 мехостаги клиента монен. китфора боша ҳарча болои ҳам монда пешако қати туғри ҳар ду тарафш бояд туғри боша на слишкам поёни бад на ростаки бад духтаро байни ҳардаш. мана ҳози пуштакамо часпондем тайёрушанам хелиши духтарои азиз.
кунҷоро стараться кунем ки духтаро угл наброя вақте ки пуштака мечаспонем. манам хел болои ҳамонда бояд шумо строчка рафтанда углора бояд я хеле дузен ки айсини берин ами нугош угл кунҷак наброя бояд. барои миқа камакаки 1.5 сантиметри холӣ мемонен. строчкаи мо тайёр шид духтаро. байнам ки духтен ҳар ҷо брида пуштака тарафи қафо тов дода утюг мекунем. ана тарафи пушам духчам нишон додам. хато бояд яхел бия, хушрӯ бия, рост бия. утюг қатъи ҳам вақт кор кунем духтаро. бо киртам ҷои яхел ҷое ки бо вай боша камакак хатоё кач бо утюг чӣ хубӣ дора ки росташ мекунад. агар кандан нахоҳем хушрӯ утюг кунем. хатогиётона даже меёвен. мумкин ки даже канен. ана духтаро нигоҳ кунем кокетка тайёр шид. варадники абманкаша оли начаспонда мо аввал мерка мегирем. духтаро ман меркагирия нишон додам шумода. бояд мо даҳани кирта уже худаш тайёр. китфа ҳатман мегирем 1.5 сантиметр зиёдӣ. мана 2 сантиметр хат каждагӣ барои пеши кнопка. дарози кокеткара мегирем. бари остин мана ҳамаша кашидем тайёр кардем духтаро. бо диққат меркоҳотона меркои айрӯи клиент бо чанд бурга гуфтам духтаро дар материалои мисол нодаркора аввал дузе барои дастон бишина барои хушрӯ ҳамин меркара ёд бигирен шумо. айрӯи кирта айрӯи манекен шумо духтаро дар дарсҳо қабул кардагем. ман шумо да фаҳмондам. бо диққат ҳамун видеоро нигоҳ карда бояд тайёр кунем. кокеткаи пушт ай кокеткаи пеш ҳатман 2 сантиметри зиёд боша. ба шарти агар клиентон бузбала боша 2 сантиметри камтар харубтар боша метавонем ки духтаро бо 1.5 сантиметри монем. аммо камакак тарафи дарзмон иста моираш намоён шид. мо дар вақти духтан оли тарафа бо мебурорем. таги дарз намедорем маълум намешава. ана гирди варадника ки чен мекунем. агҷое ки варадники секунҷа тамом шудаги ҳамунҷа чен карда мо бояд варадники абманкамона тайёр кунем. дар яхел ай видеоҳо дар ҳамин ютуб ман фаҳмондагим стойкашам варадники дар кокеткаи пешаки дилак закрытыйне ки буд пешаш фаҳмондагим ки духтаро вақте клиента пеш даҳани кирташ калон бия барое ки ай дари хонатон ноумеду зиқ наброя гуфтам варадник метавонем бичаспонем. бо рангу борш мекунен муҳраш мекунен чӣ қадр хушрӯ мебиёд. ҳам гардан майда мешавад. ана кози амҷара чӣ хеле ки ҳаст анамҷа чилики ки ман нишон дистам ай ҷои дар кори то гарданша чен мекунем чанд сантиметри ҳаст. духтаро варадника пора мекунем. анами кунҷа даже метавонем гуфтам ку метавонем 5 сантиметр не метавонем 6 дарозтар мон чӣ қадр варадники поёнги секунҷаи поён англискиш поён фуроя у варадники абманкамон нукуш дарозтар мебия бо хуштар мебия. ози аймо камтар рости гапдаиҷа камакак майдатар гирифтем. хости ҳамун одам хости клиент худаш варадники боло дароз наомад. манам ки варадник болоша камтар гирдак мезанем. кунҷаша 3 кунҷа бояд бошаву поёне ки дар гардан бояд часпонем ин гирдак бояд бия. размери неки размери ҳамун гардане ки мо чен кардем ҳамҷа қатӣ фақат ҳаққи дарзотона бумонен духтаро. ай тарафи пушту пеш мана бинед тайёр шид. манам хелаки духтаро мечаспонем байнша меёвем лави варадника ҳатман аверлог мезанем. манам ки агҷое ки варадники дигари тамом мешавад бояд ҷои холигира мо пур кунем. барои ҳамин қадр духтаро варадника ай мо байн сар карда и тараф чтоб яхел безиётӣ мо бояд варадника часпонем. ман оли да танаи манекен напушонда шумо да нишон метиҳем. кунҷои варадники абманкара бинен калтатар омадаги булои китфда анаму варадники абманка духтаро метавонем ки камтарга дарозтар неки равиши худаш қатӣ камтар поён фурорем.
бо мегум ки и зависит ай клиентон духтаро. агар ки маъқул нашава метавонем бо калта кунем, маъқул нашава метавонем дароз кунем. Гап давае ки и кирта варадник аб манкай